тамошобинони азиз, дариҷа бошад аз корвон аз ҳафтум дарвоза, панҷум ряд. Анам хел спортивкои двойка дидам, дарози хушрӯ двойкая, чанд ранг дора, баъд ғавса 200 сомон нархи донаш. Метавонед нависе, доставка дорем. Аз ин тарафош бошад, кнопка дора, тугма дора. Ина марҳамат, и брижашай начосдор дар кор бошад, нависед. Аз дигар рангошам нишон метиҳам. То размери чанда? Аз 44 то 54 размер доштам. Инаи спорт стило. Инаи размер ваюшай рангош. Дариҷа бо ҳаст, анами хел полосати. Иноям дароза, аз ду тараф разрез дорам. Без размер ниян ино. Дигар ранг дора? 160 сомон. Аз дигар рангошам нишон метиҳам. Нархи донаш 160 сомон турки. Ино калтая, на? Аҳа. Ана ин намудо. Турецки. Дариҷа бо ҳаст, ям Туркия. Анам хел киртои вай стандартный размер. Ино дарозан 170 сомон. Ина марҳамат. Ина и рангошай 170 сомон. Ана инаш бошад 150 сомон. Ино аз зону поёнтарака. Инош дароз нестан. Ина марҳамат. Дар кор бошад, доставка мекунем.